салом алейкум дама подписчикои канали Абдуллотиҷи хубе созе бародаронум ва имрӯз аэропорт Внуково омадем. Рейси Узбекистон буд ки имрӯз уже регистратсияш сар шидагиай бародаронам бисёр хай через Узбекистон рафтестиям, прямой рафтестиям. Билетои прямои душанбе 21 000 дани время то 25 000, 24 ҳамин хеле нархҳои харидестиям. моҳи июлшам буромадагиай ки 21 500, 22 000 меган. ва аэропорта тенҷи хай ягон гап хабар нестай. Салом алейкум ака. Хуби тенҷи? Билета чанақа хариди ака? Билета 8000 паре рӯз харидам. 8000 а? Ай киҷо хариди ака? Москва. Ай Москва. Ай иншаллоҳ. Не аст бачаҳош ин ай поён харида шашини мазуд ҳозир. Не хай ки мегӯ ко вақте ки барвақт бихарад арзонтар мехарам. Вақте ки рейс дар наздик шидан гирифт ҷо камтар мондан ки гирифт қимат мешавад. Дихтарша чӣ калӣ кади? Ҳаминҷа даст бурдем. Дар аэропорти Внуково чанд сум барои дамадед вада 3750 рубл. Карта хади платит кадина? Карта гуфт надоштум ки учат кадам. Мақсад ягон ҳастан туҷукое ки ҳаста бачаҳо ҳаста ява. Салом алейкум ака. Чо кади хуби тенҷи? Ай ки ҷо омади ака? Ай шаҳри Магнитогорск. Бачаҳо ғариб дастгирӣ кинаи бародар зурай. Боше. Чанд гирифти билета ака? Гуфти гапҳои 8000 а? Ай ҳамун шаҳри Хитон? Ай шаҳри Магнитогорск. Чӣ хела аэропорт проверка? Аэропорти проверка ҳама сад фоиза, ҳамон проблема нест. Ҳама сад фоиза мардуми ғариб, мардуми тоҷика чӣ гуфтан? Бачаҳора короче лайка и комментария фаромӯш накунем. Дастгирӣ кинем бародара. Ардак Чӣ зурай. гуфтани авай нагуфтест? Ама бестан кор кунем браво. бравон биёем. Га беста акаҷон байшам хуб. рӯи сафед боше. Ини якада 6000 гирифтем. Ини 6000 гирифтем. Шахай мегӯм ку ҳар кас ҳар хел мегира. Боше.